Noi ma Muhammad Alenski rayonuşam. Akajon emiyad бародарои азизами сайда канали бародари тоҷик да лайк монед ҳам духтара гум шудаги 17 сентябр бромадаги акаҷон ва бедара гаштаги номаш Шаҳноза номи аниқиш Мерафзунай ном кришкаша Шаҳноза мега ҳама ҷоза Шаҳноза мега духтара гайхона бромада рафтаги акаҷон мурдаи зиндаи намедонам акаҷон дар ка ҷои дидачам канали бародари тоҷик да лайк монед акаҷон Iltimos akajon. Номерои ма 8922 175 08 29. 8922 175 08 29. Як бори дига мегум акаjon. 8922 175 08 29. Дар паноҳи худо бошед бародарои азиз. Ман биги ҳами қасм доре. Исунта биги дар кашилок бизан. Баро райфона дар канал подписаться кӣ. Ҳало, канали бародари тоҷик официал да. Кани обуна шидӣ нигер. Ина ҳо ман кофтеста. Подписаться кади мурди сағира.